аз ҳамон рӯзе ки мо рӯйхатро ба шумо ҳамчун кӯмак додем, кашофони турк моро мекобанд. мо ҳар рӯз бо таҳдидҳои нав рӯбарӯ мешавем. ин чӣ гап аст, хонум Нисан? шумо моро дар хиёнат айбдор мекунед. гуфтан мехоҳед ки мо худ бо дасти адаб рӯйхатро ба туркҳо додаем. ман ин хел нагуфтам, вале шояд ягон нафар аз атрофиёни шумо бурда расондааст. ягон шахсе ки ба шумо наздик аст. тамоми нафароне ки бо ман кор мекунанд ба ин кор асло даст намезананд, чунки онҳо хуб медонанд ки дар ин сурат сарашонро меканам. рафиқон, хоҳиш мекунам баҳс кунед. мо инҷо барои якдигарамонро пурсупос кардан ҷамъ наомадаем, балки барои баррасии мушкилиамон ҷамъ омадаем. бояд нақшаҳои нав кашем. мо ҳамеша кӯмак мекунем, вале чунин ҳолат ба даста хароҷоти зиёдро ба бор оварда истодааст. хароҷотро ҷуброн мекунем, ғам махӯр. боздошти борон ба мо чӣ мушкилӣ пеш оварда метавонад? дар назар доред ки ғайр аз фурӯхтанаш? агар фурӯшатам, ӯ чизеро намедонад. танҳо дар хусуси як-ду амбор медонаду халос. он амборҳоро мо холӣ мекунем. бисёр хуб, ором шудам. хайрият ки дар ин масъала ба мо мушкили ҷиддӣ пеш намеояд. агар номи эрдалро ба забон орад, мушкилӣ мешавад. эрдал кист? эрдал нафарест ки бо одамони дарёи хат буда доим дар тамос аст. вай хаткашони зинда аст. агар он чизе ки дар дасти ӯст ба дасти туркҳо афтад, онҳо моро ҳам дастгир хоҳанд кард. агар онҳо фаҳманд, моро таъқиб мекунанд. драган, ту метавонӣ ки ба ин кор машғул шавӣ. бояд боварӣ ҳосил кунем ки эрдалро таъқиб мекунанд ё на. хавотир нашавед, ман ба ин кор машғул мешавам. ин эрдал буд чӣ бало буд? рақами телефон ё суроғи ӯро дар даст доред? агар эрданро дастгир кунанд, аз ту мебинам. ба ман писанд омад. ҷасоратат писанд омад. хонум Нисан, санади миллии мудофиавиро чӣ кор мекунем? ман бозии онҳоро фаромӯш накардаам. хавотир нашав, онҳо аз ҳад зиёд ба худ боварӣ доранд, вале мо дар роҳи ҳамонҳое ҳастем ки ба худ зиёд бовар доранд. зиёд нақша кашидаем. як чизи дигар, ин эрдал буд чӣ буд сабил номаш? модоме ки ӯ чунин мутахассиси хуб бошад, чаро мо гузаргоҳҳои марзии туркҳоро тарконда ҳамаро торумор нагардонем? барои чӣ не? олӣ, хеле хуб, ташаккур. бо иҷозати шумо. خانم پروکورور، با فکرم شما این رو دیدن میخواهید. این چیست؟ به نام پالکونیک اردم اومده است. یوز کرسو رو بازداشت نمودند. برای چی؟ سببش ذکر نشده است. خوب، من مشغول میشوم. تشکر. این منم درگان. گوش میکنم. میگویند که تو متخصصی ترکش هایی. از کی بودن وابسته است؟